равонай духтар хонаи бахт бача ғариби равона иса ранги ҳар вақта сумкада пушт равм тарафи мактаб бидовозе раси дар гӯшам ки се рӯзи дигамон дарс ба ҳами тамом хиртақимай ғам пиршидо бичашмам шид равон гуфт бар сумката бимон имрӯз дарс намеша имрӯз вохирӣ бо ҳамсинфону устодон меша тай касе хафай метони имрӯз бахшиш касе ай ту хафай бира пирс бахшиш ки баъди хатми мактаб бад пешаймон мешай ҳавас мехӯрӣ херӯза ту пасмон мешай неки ҳар вақту соат давраи хидша дора нест инсоне да олам таваллуд шавад дубора дарси охирай занги охирай хатм кунандагонаи чӣ наген дилошон пурай мактаб ақалан ту бифам гусешон накунам он занги охира занан дилшона сиёҳ накун гирья накун наген монен гирья кунам имрӯз охирон рӯзай монен дил холӣ кунам ма дига намешинам дига намебинам хатм кунанда гирья накун нагумон гирья кунам гирья накун наген монен гирья кунам имрӯз охирон рӯзай монен дил холӣ кунам ма дига намешинам дига намебинам хатм кунанда гирья накун нагумон гирья кунам гирья накун хатм кунанда сарта накун хам гуфтам неки охири ҳар ханда доштаи ғам да ёдум омад давраҳои мактаби гирьякам ки навистагӣ будум номша ҷамъи номам да партам мактаб ту озодӣ дили кӯдакони баъди синфи 11 мактаб тамом сарши ҷавонӣ фақат ай даври мактаби ёдоварӣ мемонад чанд бача ай ҷураш ҷӣ дошти чанд духтар ай дугонаш баъди хатми мактаб ҳама арзу давонай духтар хонаи бахт бача ғариби равонай хаёл мекардум осонай дохил шидан мактабҳои олӣ яъне донишҷӯ будан неки нашид муяссар нагардиди рӯзмарра орзуҳое мекардум а вақтҳои мактабим да мактаб гуселмо накунамон